Месиям та нигоҳ када, ягон чи гуфтӣ? Ҳо, ҳо, заказ кадам. Ҳо. Чӣ заказ кадӣ? Вай заказ кадам, грил заказ кадам. Дарада грил? Меом хона да мирхӯрзара ранги. Аки бо иҷа дигар айда, не ки заказ кадами, чи нест ки биёран заказҳомона. Ози мия. Э пешхизмат! Мардак, ойнами Саъди ҷиянат нест? Э нест ай ба фикрам. Мардак Саъдияй. Дар сараш чи ай? Кепка. Кепкаи военӣ. Халай нами куҷо давида рафтиста боша, давидиста боша? Ку хабрем пешаш? Э Саъдӣ! Саъдӣ? Дар куҷоӣ? Э куҷо шудӣ? Саъдӣ? Э мебахшед, мебахшед. Инҷа дута мори ашқмашиқ нагида. Намиш бу? Саъдӣ? Тағоӣ? Э тарсондӣ ме, талхакаф шидам охи. Талхакаф кардӣ? Ту мана талхакаф кардӣ? Тинҷе? Янгар гуфт ранги ҳам дуздо гирифтеси чӣ гапай? 5 сол шид. Ай ҳамла мегирифтам. Гиря накун. Оли агар ин 5 сол намегирехтӣ, командири час шида будӣ. Ха ин пашоро сир кини чо мекунӣ? Безор шидам ин паши курпашохи. Я ҳами чи ҳами проблемаи сир кардану хан дуруд ки як платензӣ хтем сир ку мерои мерохи. Охи э мардак, ои ҳавлиай. Ҳами сирам ки кунем бо омадан мегиран ай дарахто часпида хеста омадаст, яно хама чӣ хелӣ кунам? Я ҳами магазино ду мефурӯшанд ини хали паши қапак. Я там хали хириди биёр мо болои столда ӯ хонда и хондамон ҳам пашоро меқаписозай ама. Мардак, ҳами шугр ин Россия рафти омадӣ, вазъият ҳастан я мошин хиридӣ. Ҳами ошнои гирди атрофут ҳама ай ҳами ҷо кӯчидан рафтан. Биё бирем ай шаҳр як хона бихарем. На паша мегӣ, на курпаша. Мерем мехарем. Мерем мехарем. Я ду се хонаашо мехарем. Бовар ки безор шудем ин паши курпаша. Ина ман рафтам. Ман тара чанд боро гуфтам ки ҳамун маблағе ки ду ҳуҷрае харидан харидан, ай вай ман тара гуфтам ки ҳамун хонае ки ду хонае харидагӣ будан ку ай Собиров, Собиров. Хешу табор буд. Хеш табор айно ки шумо гап зад. Охи айно ман гуфтам баъд дар номи ман дар банк. Хайна коғаз даста мебарем, меспорем фарқиш чи. Безор кардӣ ту. Ай даст Салом алейкум. Ва алейкум. Чӣ акаҷон? Салом алейкум. Ака фақди шумоед? Бале моед. Акаҷон мана пеш шумо рӯй кардан. Гап зан, гап зан. Ай масъалаи хона да ман хонахарам. Ҳа. Хонахар. Ман хона мехарам. Созед ака тин. Раҳмат ака. Хонахар? Ҳо, хонахар. Марҳамат нигоҳ кунед. Ина бинои мо худаш 20 ошёна. 20 ошёна. 20 ошёна. А якум ошёна то панҷум ошёнара як хона дорам. Ба ҷойда. Ба ҷой дорам. Барои дӯсто, рафиқо, хешу табор. Ина барои шумое ки ай таҳти хона харида. Гӯш кун ака, ман якум панҷум дар кор нест. Ман фақат 20 ошёна дар кор, 20-ум. 20 ошёна? Ҳо, 20-ум. Барои чи якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум неу, 19-ум неу даро 20-ум? Рости гап ака, ҳамин ҳавлида зиндагӣ мекунам. Ҳавлида, хонаи заминида. Фаҳмидам. Ҳамин паша маша безор шидам. Барои ҳамун ман 20-ум дар кор. Паша чӣ дар хона дорад дар инҷо? О то паша 20-ум этаж мерояд ака, аммо ба ҳазур хоб мерам. Э мардак, ту дига намехези айҷо, почат болои поча мондагӣ. Намерай намҷо як гектар заминай, ҳамун гектари замин да бирай гандум бикорӣ. Уно рӯз рафтем орда, як нимча орда 254 сомон харидем. Э охи намехези на да як лаваки ҳамин агародмон картишка бикорӣ. 1 кило картишкара уно рӯз оварди 15 сомон харидӣ. Э дилмон нашуд ки пӯст кунем, ҳама хе хӯрдем ҳаму картишкара. Ин зан фарзандони худро дӯст медошт. Дидӣ чӣ хел занаки зур будай? Кадом зан фарзандша дӯст намедорад? Ҳама фарзандша дӯст медорад. Хаимҷа наистагӣ охи ҳами китоб дохи. Ҳам хел наистагӣ. Уна дудар та мехона ку китоб. Дар ҳамун китоб номи додари ман навистагӣ, чи фақат номи додари мара мегирӣ? Охи ту дар байн дир омадӣ? Баъд ҳамҷа номи додарат ба ёдам зад, гуфтам. 4 соли дар ҳамин ҷа ин хундеца намерава. Очаша қати оташ хабаргир намерава, чӣ хеле? Ай. Э, хай шуд, мардак қабисо гап назан, китоб та бихон. Хай бира хабар бигир охи. Хай ҷавобшон метан ёрам охи, ба фикрам бирава дига местам ҷо охи. Ба ҳамеди мошида. Ассалому алайкум. Нази Азниҷон. Биё. Сози тинҷи. Нешаст. Коро назай. Назай, аз созай. Хоза тинҷи сози. Раҳмат шумо нази? Созем тинҷи меша. Хондано созай? Хондано худоро шукр созай. Нази апа тинҷи. Ассалому алайкум отаҷон. Чӣ шумо? Ва алайкум бачам. Ай дарс омадӣ? О, ай дарс омадам. Ҳама хушрӯ хондӣ хуб бачам? Меша хондем. Отаҷон як савол тиём. Ҳамин дарс математика буд. Ҳамин як ду мисол додам, кор кардем. 16 таҳри 16, 61 таҳри 61, 44 таҳри 44. Ҳамин 33 зарби 33 чанд мешавад? Ту зарб да систи бачам. Тарҳ ҷамъ амалию зарб да систи. Барои ту бояд карат-карат аз ёд мекардӣ. Фаҳмидӣ? Меган тағо ба ҷои падарай. Тағо тапурс? И бозурай да? Тағоҷон, ҳамин 33 зарби 33 чанд мешавад? Ини 16 16, ини мисол 44 44, 61 61, 33 зарби 33. И ҳамаш меша такси. Такси? О! Такси. 33 33 такси. Ба саводи худаш хондагия? Такси. Додарам ба саводи худаш дохил шудагия. Яке ба саводи худаш хондагӣ дохил шудагия, яке ту. Язниҷон, як савол, ҳамин шумо Отаҷон як савол тиём. Бини дар кепкит дроз бес гавзне пешпуртак биру хона тиёр ку. Уи, карбо меганус. Дидӣ? Дизди зур соҳиби гова бастай. Инем дудартинам хеле. Охар рост мегам, мобайни гапҳои калон да гиҷо медрояд. Мобайни бачаҳо калон да. Мемонан гавзани. Язниҷон. Барай бачаи ман тари гап наза. Фаҳмидӣ? Э, охи, ака мо гуфтем язна дорем, мағзи почи дорем, язнаҷон дорем, мағзи почи дорем. Саволи ба ҳамин шумо да, язнаҷон. Шумо одами ба савод хондагӣ, мисол ба фарҳанг, маданият. Ҳамин қассоб ай духтур чӣ фарқия дорад? Ҳаминро гуфтум бифаҳмам. Ака бачаи ман саволо дод, ҷавоб додӣ, мехоҳӣ бо дар саволи ту ман ҷавоб битам? Бале, бале, бале. Медонӣ духтур ай қассоб чӣ фарқия дорад? Қассоб ай духтур чӣ фарқ дорад? Қассоб аввал мекиша, баъд пӯст мекунад. А духтур боша, пӯст мекунад, баъд мекиша. О, ҳамин ай савола ҷавоб боша. Як саволи дига Язнаҷон. Як саволи охирон. Ҳамин саволи охирони охирони ман. Ҳамин рӯз очам зодрӯз дорад. Мегӯ ки дар зодрӯзаш чӣ бибарам? Саволи зур. Ана саволот бада маъқул шид. Ана саволот бада маъқул шид. Медонӣ чӣ кока? Ту хеле шид хонатон нарафта, як 4 сол шид. Имрӯз очат зодрӯз дорад. Зодрӯз дорад. Беҳтарин тӯҳфаи очат медонӣ чи дар зодрӯзаш? И туи. Бира дигар наё. Гулдаста туро ҷӯям, умри рафта боз ояд. Як гулдаста туро ҷӯям. Инам духтари мара бугӯ. Охир аяму хов карданда намехези, нами гаштичакора гирди ванашона хушова кунӣ, тоза кунӣ, бо бихези ина намоз шом шуда авқот кунӣ. Отаҷон биё бихӯ бугӯ, я салат кунӣ. Ираби одамо орзу аваз мекунад ки хонашон да гаштич пиёз дошта бошанд. Дар бозор қимата инами. Хести ай хов? Ҳо, та. Бу кашидан бигӣ. Ҳам гулора ҳам айда тоза кунӣ, хушрӯ кунӣ, чӣ кор кадай? Бӯи хушрӯ буда, ота? Буда, бирай авқот ки бачаам шом шид, бидав. И, ота. Намефураше. Хай бира ақаллан салат палат ки. Ҳамрӯи дустархона хушрӯ ку, ақаллан я чой ай салат палат ки бира. И ота. Э, агар як борига и мегӯй ку, мебарам шуд метум та, фаҳмидӣ? И и и и.